рухшона тайғуншоева яке аз шахсиятҳоест ки барои рушду нумӯи волейбол дар кишвар саҳми босазо гузоштааст. ӯ садҳо волейболбозони касбиро тарбия кардаву тарбия дорад. зиёда аз нисфи умри худро ба волейбол бахшидааст. рухшона тайғуншоева ба синни 50 қадам ниҳоданд. бахшида ба ин сана Федератсияи волейболи кишвар дар ҳамбастагӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба волейбол миёни бонувонро роҳандозӣ намуд. мусобиқа аз 5 то 9 октябр идома карда 6 даста дар 2 гурӯҳ байни ҳам мубориза бурданд. пас аз рақобатҳои шадид дастаҳои Душанбе-1 ва Хатлон-3 барои зинаи сеюми мусобиқа талош карданд. дар ин дидор волейболбоз духтарони пойтахт бо ҳисоби 3-0 пирӯз шуданд. барои ҷои якум дастаҳои Душанбе-1 ва Суғд рақобат карданд. ин бозӣ бисёр ҷолиб сурат гирифт. дар 2 пайти аввал бартарии бозӣ пурра ба дасти духтарони Душанбе буд. дар пайти сеюм волейболбозони Суғд муқобилияти шадид нишон доданд, вале маҳорати онҳо басандагӣ накард. дастаи Душанбе-1 барандаи нишони тиллои мусобиқа гардид. тӯли 7 сол мешавад ки дар ҳамин дастаи Душанбе бозӣ мекунем. мо бо дастаамон дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок менамоем ва сазовори ҷойҳои намоён мегардем. ин тӯли 4 рӯз аст ки дар ин чемпионати ҷумҳуриявӣ бахшида ба 50-солагӣ мураббии шоистаамон Тайғуншоева Рухшона Гулмамадовна иштирок кардем. имрӯз бо дастаи Суғд бозӣ кардем ва сазовори ҷои аввал гаштем. духтарои мо ҳали ёш, ҳали ҳамаш мактаббачаҳо. мо ҳаракат кардастем ки ҳамин бонувон ба ҷой гирифтан ба опиташ камтар паст будааст, ҳамин ба мо камтар мо бой додем ҳамин духтар бонувону Душанбе ба. Мана 14-19 октябранда мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оиди волейбол дар байни навраз духтарон соли таваллудаш 2004 ва хурд устоз Нуродинаевич мусобиқаш мешад. ҳамин ба мо тайёрӣ гирифтастем ки ҳамин мусобиқа ба мо ҷои якума гирем. маросими ҷамъбастии мусобиқа дар фазои тантанавӣ баргузор карда шуд. дар маросим намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, собиқадорон, мураббиён ва иштирокчиёни чорабинӣ ширкат намуда аз заҳмату талошҳои Рухшона Тайғуншоева баҳри тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим ёдовар шуданд. дар фарҷом масъулин ба ғолибон медалу ифтихорнома ва ҷомро тақдим намуданд.